ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад боз якчанд намуд хона, замин, квартира ва квартираҳои иҷора ба навор гирифтем ки яъне ба мо пешкаш кардам, барои шумо тайёр кардем. хоб дӯстони азиз, шумо дам агар чунин рекламаҳои хонаҳо, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон маҳсулот, ягон фирма, чизе ки барои реклама дошта бошен, марҳамат сурат маълумотча дар ватсап имо рӯй кунед. Мо дар видео оянда эълонда мегузорем. хоб дар имрӯза навор аст квартираҳои фурӯшӣ бо нархҳои арзон аз территорияи Душанбе ва квартираҳои ба иҷора маст аз Душанбе ва хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бохтар, Рӯдакӣ, Ваҳдат, Ҳисор, Варзоб. хоб дигар намуд аз дигар тарафам ҳастанд. хоб аз тарафҳои Кӯлоб ҳаст ки бо нархҳои арзон ҳамашон барои шумо. Барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона дар кор аст. Мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 169 сомонӣ. навора сар мекунем. марҳамат, рафтем. Якум квартираи имрӯза аст дӯстон ки ба иҷора дода мешавад аз территорияи Душанбе, райони Сино, пушти ресторани Шаҳрёр гуфтага аст, тарафи 102-82 пеши Родом мегад наздик ай. боз такрор мекунем, квартира ба иҷора дода мешавад дар шаҳри Душанбе, райони Сино, пушти ресторани Шаҳрёр 102 мекунем ки ҷои бениҳоят хуб дай. Духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад, 42 квадрати метр, обсведо ремонтҳои замонави кардага, не ки ҳамаи усуловаша надорад. хоб термиз, ванна, увалник ҳам хел чишо дорад, яъне ки баъзе чизое ки усуловиёш неста, инаша худатон оварда мисол мемонад, ё ки мисол ба ҳам хотире ки баъзе усуловиёш неста, не ки арзон квартира метиҳанд. квартира ба муддати дароз мега соҳибшон оилавия, мисол ягон коргароанд чӣ хеле ки набошанд, усуловиёш не ки баъзеҳош нестай. як моҳаш мега 2000 сом аст. агар кадоме ки мисол сраза мегира, мисол барои хела муддати дароз кати то 1600-1500 сомона мегад моҳонаш метиҳем, барое ки баъзе усуловиёш неста, не ки квартира ремонт нав кардага аст ки ҳоли дар инҷа ҳеҷ ка зиндагӣ надорад. обсвет, увалник ва ванна пана, термиз ҳама чи дорад. баъзе чиzoш не ки нестай, инаша маълумоти бештараша мегирем. хоб рақамҳои расмӣ ҳастанд ки дар ин рақамҳо ватсап пайваст мекунед. рақамҳошон ҳамин рақамҳо ай рӯзи сешанбе кор мекунад ва рақамҳои тоҷикистоншон ҳамин ҳозир кор мекунад. метавонед ки дар ҳамин рақамҳои тоҷикистон занг занед, ҳамин номерҳои ахираш 55 мисол кор мекунад ва ватсап ҳам пайваст дорад. ба муддати дароз мегад, яъне квартира мешунонем, яъне ба иҷора бо нархи 2000 сомонӣ то 1500-1600 яъне метиҳанд, агар ки шумо ба муддати дароз гирен. марҳамат, занг занед, ба шумо дигар маълумотҳои пурраша мефаҳмонанд. квартира ба иҷора духонага ба нархи арзон. марҳамат, занг занед. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар кӯчаи Нагорни гуфтага аст. хоб ресторани шоми Кӯлоб пеши мактаби нӯ қариби хлеб завод гуфтага аст соҳибшон. бениҳоят ҷои хуб аст ки дар наздикиш ҳамаи чизои лозимӣ ҳастай. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр ки 1 так калидор, обсвет, веранд, ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона, аловхона, газхона, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур. боз мегад бо баъзе чизое ки дар хона ҳастай, бо баъзе чиzoш яъне метиҳанд. рӯи ҳавалии битон дарахтони мевадиҳанда, гулҳои зебо, як қариб 20 намуд дарахтони, яъне ки гулҳои ҳархела дорад ки гулҳое ки мисол редкиянд. ҳуҷҷатҳои хона мегад 100%, гирди хона полни худ маҳкам, дар дуруни хона обаш ҳастай. харитан чӣ хел хона мисол тоза озода, ҷои соягӣ, мисол чойлоби ангур, дарахтон, гулҳои чанд намуд ки бениҳоят хуб аст. об ба дуруни хона мегузорад. нархи хона мегад бо маслиҳат фурӯхта мешавад, яъне ки бо баъзе чизош метиҳад мегад нархаш мегад бо маслиҳат аст соҳибшон мегад соҳибшон. ин ҳамин рақамҳои расмӣ аст дӯстон азиз ки ҳамин рақамҳода метавонед занг занед. дар рақамҳошона ватсап пайваст доранд. ҳамин номера сохранӣ кунед, ватсапшон мебаред. марҳамат. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қарор дорад дар ноҳияи Вусе, дар ҷамоати деҳоти ба номи Худоёр Раҷабов гуфтага аст, қишлоқи Пахтакор, лаби Сангоб, мактаби 22. ҳамин хел маълумотҳо дорад, яъне ки то ҳамин пеши хонара ҳамаи маълумотша пурра гуфтагӣ ай. ҳамагӣ 8 шотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардагӣ ки хоб як калидор, обсвет ва кухни баня дар дуруни хона. дар наздикии хона магазинҳои калон, Родом, заправка,
хоб мағозаҳо масҷид ҳамаш наздик ай ва мактаби 22 мегӯяд дар наздикиш бениҳоят мегӯяд ҷои хуб астае. дӯстони азиз, хонаи навсохт астае ки хонаи коробка, баъзе ҷош бо ғӯшти пухта, баъзе ҷош бо ғӯшти яъне ки сменблокати проектҳои нав астае ки ду дар хонаи калон бо калидор ва кухни баня дар дуруни хона пешаш навес дорад ки хонаро фақат рангу бор кардан шкатур дар тирезам хел коро мондагӣ астае. инашам ҳуҷҷатош мега 100% омода дар номтон мекунанд ва нархи ин хона бо маслиҳат фурӯхта мешавад, яъне ки соҳибшон ҳамин хел нархша мондиянд. нархи хона мегӯяд бо маслиҳат фурӯхта мешавад. ин ҳаминҷа чӣ хеле ки рақам аст, ин ҳам хеле номра сахранӣ кунед, ватсапшон мебурад. агар ки дар ҳамин рақамҳо занг занед, ин ҳамин хел чӣ хеле ки дар ҳаминҷа нависида астае + 967 кардед, ин ҳамин хел занг занед, номерошон даг яъне занг меравад. номерои ҳамин тарафи Россия ҳамин хел номер 100% кор мекунад ва ватсап ҳам пайваст доранд. арзон кардан метавонад мегӯяд кадоме ки мехарад марҳамат занг занад. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар деҳаи навбунёд гуфтагӣ аст. соҳибшон ки маълумотҳои аниқша нагуфтаанд. тарафи Ленинская ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи навбунёд. ҳамин хел хай бо бештар маълумотша мегирем. ҳамагӣ 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр ки як калидор ошхона баня, ҳуҷҷатҳои хона 100%, ду дар хона временка яъне ки тайёр аст ки обсетам дорад ва дарахтони навниҳолам дорад. дастфирӯшам мегӯяд пул далакура мефурӯшад бо нархи 140 000 сомонӣ ки бо кадоме ки наличи сумкати мегирад арзонтарам мешавад. ин ҳамин рақамҳошон аст. мегафон кор мекунад ва ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% дар номтон када метиҳам. 5 сотиқи дига замин. хона нархаш арзон аст. марҳамат занг зада бештар маълумотша гирен. дӯстони азиз, тамошобини Сомонаи Рахштеҷ, агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшии квартира, замин, ягон техника, чизе ки барои реклама дошта бошен, мо рекламада мегузорем. марҳамат сурат маълумот ҳамаша дар ватсап имо рекунен, мо дар видео оянда фурӯшта мегузорем. аз шумо хоҳиш дорем лайкотонро фаромӯш накунед, гузорем ва силикаи навори моро дар ватсап, имо, фейсбук, инстаграм, чизе ки аст падисаш кунед. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстони азиз, боз яга хонаи фурӯшӣ аз территорияи Душанбе аст ки дар ноҳияи Сино, хоб ҷамоати пахтакор гуфтагӣ аст. хонаи рақами 2 лаби роҳи асосии Калонда мега соҳибшон. ҳамагӣ мега 31 сотиқ замин аст ки ду дар хонаи хоб яъне ки пешина аст ки без ремонт, яъне саюзни хона аст ки ремонташ средняй. ошхона баня дорад, лаби роҳда мегӯяд обсеташ ва пасияни ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона 100%, хай ҳар гунаи хеле дарахтоам дорад. хай хонара мекунед ҷошта ба хонаи нав мекунед, ё ки ҳамин хонара ремонт када зиндагӣ мекунед. хонаш барое ки ремонтош яъне пешина аст, ремонт кардагӣ нестай. дастфирӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ, бо арзона мешавад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%. ҳамин соҳиби хонаам хел гуфтагӣ аст ки 31 сотиқ замин аст. дӯстони азиз, намедонам ки ин роста дурӯға, ҳамин хел гуфтагӣ аст. бо кадометон ки мехарен бештар маълумотша гирен. як бор такрор мекунам, шаҳри Душанбе, райони Сино, маҳаллаи Пахтакор, хонаи рақами 2. ин ҳамин рақамҳошон аст, билайн кор мекунад. метавонед ки бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирен. марҳамат. дӯстони азиз, мегзарем ба қисми квартираҳои фурӯшӣ. шашум квартираи фурӯшӣ аст ки аз территорияи Душанбе пойтахт дар райони Сино, дар колхози Россия гуфтагӣ аст, назди прокати Москвич ва дар наздикии Дом мегӯяд мактаб, боғчаи кӯдакона, ҳама чӣ обшим ҳастай. якхонага квартирае ки дар якум ошина қарор дорад, 37 квадрати метрай. қариб мегӯяд, яъне ки 40 чанда мегӯяд, яъне ки 37 гуфтагӣ астанд. бо хай бештар маълумотша мегирем. главни обсвет ҳастай, ошхона баня, кухни, назди Дом да мегӯяд мактаб, боғчаи кӯдакона, хова ҳастай, мағозаҳо, бозорча, яъне ки бозорчаи майда ҳастай. балкон мегӯяд дорад, яъне ки балконош боз 12 квадрати дигай. обши мегӯяд қариб 49 квадрата мегӯяд соҳибшон, яъне ки 37 квадрат дуруни хона, боз 12 квадрати дига мегӯяд, яъне балконош қариб ки 49-50 квадрат, яъне дуруни хона. дастфирӯшам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ, боз кадоме ки наличи кати мегирад арзона мешавад. квартира тоза озуда ремонт кардагӣ аст, трезаҳош яъне решотка дорад, пешашда бо ҳама чизои лозимӣ будай.
хеле вариантҳои хуб дорад ки агар ки шумо да маҳқул боша хай як хонага мисол амира арзон када мегирен. Рақамошон мегафон аст ба кадом то ки лозим аст маълумот тамос гирифта бештар маълумота аз соҳибашон гирен. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, боз аст ки аз территорияи Душанбе аст ки дар тарафҳои райони Сино яъне Гипразем гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Душанбе райони Сино Гипразем. бештар маълумоти пурра аз соҳибашон пушти заправка мегӯяд соҳибаш. Духонага квартира аст ки дар панҷум ошона қарор дорад, 42 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ошхона баня кухни дорад, не ки ремонти хона дӯстон азиз, яъне хушрӯ нест. яъне агар ремонт кунем бо хела вариантҳои хуб мешид ки камтар рангу бор кадан дар кора ки хона яъне хела ки таъмири нав кардагӣ нест. ванна ошхона ҳамин хечош отдельно пушти заправка ва дастарошона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 265 000 сомонӣ ки борз арзонтара мешавад. ҳамагӣ мегӯяд 42 квадрате ки дӯстони азиз даруни хона кушода. хоб дар наздикиш мактаб, мағоза ва заправка лаби роҳи калон наздик аст. хай намҷа рақамошо 985 вавилён аст, позитсияни кор мекунад. кадом то ки мехарем бо қадшон маълумотҳои даркори худатона гирем. лайкор азанед навора падлисаш кунед. ҳаштум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе нашам аз райони Фирдавсӣ гуфтагӣ аст, поёни корвон яъне кӯчаи гаровзавод. дӯстони азиз, як маълумоти дигаршам мегӯям ки доми союзни аст ки се балкона. хоб духонага квартира аст дар 4 ошона 46 квадрати метр. домои 4-5 ошонаи советский аст ки хай домои нав нест. обшим не ки ремонти хона хубай барои зиндагитон мешавад. балкон ҳастай, ҳоҷатхона отдельни, ванна отдельни, обсвет ва 46 квадрат, доми 4 этажда ва ду хона квартира. ин квартира ҳам алиши аст, ҳам фурӯшӣ. ба ягон хонаи заминӣ ҳам мегӯяд бошад. алиш мешавем аз ҳамин территорияи Душанбе ба хонаи заминӣ, яъне вариантҳои алишӣ дорад. агар кадоме ки сумкати мегирад 235 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. ошхона баня кухни, термиз, ремонтҳои хуб, телевизор, обшим дорад. хоб хай барои шумо чанд бор такрор кардам ки шитоби шумо фаҳмед, баъд ҳамин акада занг занед. рақамо инашам аст, вавилон кор мекунад. нархи квартира хай қимат нест, даруни квартира кушод, маромад тамос гирем. аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотона фаромӯш накунед, гузоред ва селикаи навора падлисаш кунед. агар шумо дам чунин ҳамин хел мисол квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки фарқ надорад хонаҳай, заминаи, мошинаи, ягон техника, ягон маҳсулотай, мо рекламада мегузорем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.